дар яке аз мамлакатҳои шарқ марди ҳунарманде буд, ки хиратманд ном дошт. вай дар хатлон зиндагӣ мекард. чанде нагузашт, ки ӯ дар ҷанги девҳо асир гардид ва аз вай дигар хабаре нашуд. ӯ як писар ва 4 духтар дошт. писараш 2 сола буд ва Ираҷ ном дошт. аз хурдсолӣ дар вай осори шуҷоатмандӣ ва зиракӣ дида мешуд. вақте ки ба синни 7 расид, ӯро модараш ба мактаб дод. дар муддати 1 сол аз ҳамдарсони худ пешқадам шуд. ҳамаи кӯдакон ӯро дӯст медоштанд. дар вақти танаффус ба гирди ӯ ҷамъ гардида, дар ҳар кори аз вай ёрӣ ва мадад металабиданд. ин бача чашмони сиёҳи ҷозибанок, сурати гандумранг ва қомати зебо дошт. чун ба синни 11 расид, дар байни бачагони мактаб дар далерӣ, ҳушёрӣ ва зиракӣ ба мартабаи аъло соҳиб шуд. рӯзи иди Наврӯз табиат тамоми зебоиҳои худро намоиш медод. бачагон ҳам ҳар як ба андозаи даркорӣ худороӣ намуда, мисли гулҳои баҳор шукуфта буданд. тамоми бачагон дар боғ ба гирди Ираҷ ҷамъ омаданд. Ираҷ гӯё офтоб ва бачагони дигар ситораҳои дурахшанда буданд, ки гирди ӯро печонда гирифта буданд. ҳамаи онҳо дар як боғи зебое, ки пур аз гулҳо буд, сайру гашт ва ҳар гуна бозиҳо мекарданд. аввалин бозие, ки дар ин майдон сар шуд, куштингирӣ ва чавгонбозӣ буд. падарони бачагон барои дидани бозии онҳо омада буданд. дар ин бозӣ Эраҷ якчанд маротиба ғолиби рақибонаш гардид. барои тирандозӣ чандин тир ва камонҳо ҳозир карданд. дар ин бозӣ як ангуштаринро нишона монданд ва гуфтанд, ҳар кас, ки тирро аз ангуштарин гузаронад, бозиро бурдагӣ ҳисоб мешавад. ҳар яке аз бачагон тиру камонро гирифта ба нишон нигоҳ карда тир андохтанд. танҳо Эраҷ ва 2 нафари дигар тирро аз ҳалқаи ангуштарин гузаронида тавонистанд. Эраҷ гуфт: ин чандон кори душвор нест. ман метавонам 3 тирро ба ҳамдигар дузам. ҳама ба тарафи вай нигоҳ карданд. Эраҷ тиру камонро гирифта, пои чапашро сутун кард ва ҷӯсаашро камтар рақиб партофта тири аввалро ба дарахт зад. тири дуюмро ба тани тири якум ва тири сеюмро ба тани тири дуюм зад. офарин, қанды қизам, гуфтанд. ҳар яке аз падарони бачагон ба писарони худ ҳадияҳо доданд. пешонаи писари худро бусиданд ва аз дасти фарзандонашон гирифта ба тарафи хонаи худ рафтанд. Эраҷ дар миёни боғ танҳо монд. касе ба вай ҳадия ҳам надод. аз пешонааш набусид, ба ҳамроҳаш набуд. ӯ бо тааҷҷуб ба атрофи худ нигоҳ мекард. аз ин аҳвол рангаш дигаргун ва пажмурда гашт. чашмони ҷозибанокаш сурх шуда, дарунҳо об чарх зад. як оҳи сарде кашиду ба тарафи хонаи худ равон шуд ва дар дилаш мегуфт: агар ман ҳам падар медоштам, бо ин ҳунари худ аз ҳама зиёдтар навозиш медидам. модараш ӯро дар хона интизор буд. Эраҷ ба хона расида, ба модари худ салом дод ва дигар ҳеҷ чиз нагуфта, маъюсона ба гӯшае нишаст ва ба фикр фурӯ рафт. модараш, ки ин аҳволро дид, аз парешонии аҳволи фарзандаш ба андеша афтод ва якбора писари худро ба оғӯш кашида, пешонаи ӯро бусид ва гуфт: Эраҷи азизам, ниҳоли бахтам. чӣ шуд, ки дар ин рӯзи Наврӯз, ки тамоми бачагон хурсанданд, бо афсурда ва ҳеҷ бо модари худат суҳбат намекунӣ? бигӯ, чӣ шуд? зиёда аз ин чӣ мешуд? модари меҳрубон, ту ҳам агар имрӯз дар боғ мебудӣ ва аҳволи маро медидӣ, аз ман зиёдтар ғамгин мешудӣ. писараки азизам, ғам нахӯр. падари ту ҳам ба наздикӣ аз сафар гашта меояд. Эраҷ чун калимаи падарро шунид, оҳи сарде кашид ва
малолангезона гуфт: сафар ҳам ҳамин қадар дароз мешавад? аз рӯзе ки ман худро мешиносам падарамро надидам ва ту ҳар вақт маро бо ваъдае аз сафар меояд тасаллу медиҳӣ. вақти хӯроки шом шуд, ба пеши Эраҷ хӯрок монданд. ман хӯрок намехӯрам. чаро? писараки азизам, ғам нахӯр. падари ту ҳам ба наздикӣ аз сафар гашта меояд. то нагӯӣ ки падарам дар куҷо аст, чӣ гуна сафар карда ва кай меояд ва чӣ хел нишона дорад. ман хӯрок намехӯрам. бояд ҳақиқати воқеаро гӯӣ. падарам зинда аст ё мурда? писари азизам, падари ту марди ҳунарпеша буд. қомати баланд, тану бозувони тавоно, чашму абрувони сиёҳ, чеҳраи кушод дошт. вай доимо барои озодии ҳамватанони худ бо девҳо, ки душманони мо ҳастанд, ҷанг мекард. ҳоло чанд сол аст, ки дар қалъаи Ҳазар дар тилисми девҳо асир аст. Эраҷ бо шунидани калимаи дев ва тилисм ҳайратомезона аз модари худ пурсид: модарҷон, дев ва тилисм чист? тавре ки шунидам, девҳо махлуқҳои бисёр бадҳайбат, хунхор, золим ва бераҳм ҳастанд. чашмҳои калони бадҳайбат, дандонҳои дарози тез ва шох доштанд. гӯшҳояшон монанди гӯши гов будааст. сурохи бинияшон монанди кубур ва таҳонашон монанди ғор аст. дар ҳар ҷо касеро ки диданд, ӯро асир карда, аз меҳнати ӯ ишкамҳои калони худро сер мекунанд. душмани осоиши халқи кишвари мо ҳастанд. одамони осударо чӣ дар хушкӣ ва чӣ дар об носуда мекунанд. ҷои онҳо дар ҷазирае будааст, ки атрофи онро тамоман об печондааст. ҳар вақт ки аз ин ҷазира берун омаданӣ шаванд, парида ба ҳаво мебароянд ва худро монанди балоҳои осмонӣ ба хушкӣ мерасонанд. ин ҳикоят диққати Эраҷро боз ҳам бештар ҷалб кард ва ӯ гуфт: чӣ будани девро як қадар фаҳмидам, аммо ту бигӯ ки тилисм чист? тилисм бандест, ки девҳо бо ҷоду ва фиреб барои муҳофизати худ ва асирони турониён сохтаанд. аз санг ва оҳан қалъаҳо бино мекунанд. онҷо рафтан ва аз он ҷо баромадан ба осонӣ муяссар намешавад. Эраҷ дузона нишаста бо як ҳолати тааҷҷубомез аз модараш пурсид: модарҷон, оё девҳоро куштан ва он тилисмҳоро шикастан мумкин аст? албатта, падарат мегуфт, ки агар халқ иттифоқ шавад, девҳоро куштан, тилисмҳоро шикастан ва аз зулми онҳо ҳамаро абадӣ халос кардан мумкин аст. ҳаргоҳ ки девҳо нест карда шаванд, халқ хотирҷамъ ва осуда зиндагӣ хоҳад кард. ин ҷавоби охирини модар ба Эраҷ рӯҳи қавӣ бахшида, дар дили ӯ умеди шикастани тилисм ва куштани девҳоро пайдо кард. иди Наврӯз ба охир расид. боз дар сар шуд. Эраҷ рӯз аз рӯз ба дарс зиёдтар аҳамият медод. илова бар ин, ҳамеша фикраш ба ҷанги девонбанд буд. аз он рӯз сар карда бозиҳои вай иборат аз тирандозӣ, куштингирӣ шуд. кам кам ин ҳол ба дараҷае расид, ки ҳамаи бачагонро ба камону каманд сохтан маҷбур кард. бачагонро лашкари худ ва худро сарлашкар тасаввур мекард. бачагон ҳам барои ӯ мувофиқат мекарданд. бачаҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо карда, як гурӯҳро лашкари дев ҳисоб намуда бо онҳо ҷанг мекард. баъзе бачаҳои бадрафторо, ки бачагони камқувватро азоб медоданд, дев гуфта хитоб мекард. ҳар шаб дар хона нақшаи наве кашида, рӯз дар байни бачагон онро ба амал мебаровард. иди Наврӯз буд. халқ дар майдон ҷамъ омаданд. Эраҷ ҳам бо рафиқони худ бо як тартиби муназзами сипоҳӣ ба майдони куштингирӣ ҳозир шуд. куштингирӣ сар шуд ва аз ҳар тараф карнаю нағора
навохтан гирифтанд. Паҳлавонони деҳа тақсим шуда гӯштин мегирифтанд. Ногаҳон паҳлавони деҳаи Эраҷ ба замин афтод. Эраҷ инро дида, он паҳлавони деҳаи ҳамсояро ба дев монанд кард. Паҳлавони деҳаи ҳамсоя дид, ки як бачаи 15-16 сола ба майдон даромад. аз гӯштингирӣ худдорӣ карда гуфт: ту бача ҳастӣ? бирав бо бачагон гӯштин гир. ин гапи вай ба Эраҷ сахт расид ва ӯ гуфт: бача ҳамёне корат набошад, ҳунаратро нишон деҳ. инро гуфту бо дасти рости худ дасти паҳлавонро гирифта чунон ба тарафи худ кашид, ки вай аз Эраҷ 2-3 қадам гузашта рафт. паҳлавон ҷиддӣ будани гӯштинро фаҳмида ба Эраҷ даровехт. Эраҷ аз гиребони паҳлавон гирифта ӯро ба тарафи худ сахт кашида хам шуд ва сипас аз болои сараш гузаронида ба замин зад ва худ мисли шоҳин ба болои синаи вай баромада нишаст. аз ҳар тараф садои чапакзанӣ ва сурмаи корнӯ баланд шуд. раиси деҳа ва чандин одамони дигар ба вай мукофотҳо доданд ва Эраҷ он мукофотҳоро ба сурнаичиён бахшид. он рӯз Эраҷ дар аспдавонӣ ва тирандозӣ ҳам ҷои якумро гирифт. дар охири маърака аз тарафи раиси деҳа ба Эраҷ аспи кӯлибодон тӯҳфа карданд. ҳама ба хонаҳои худ баргаштанд ва аз ҳамон рӯз номи Эраҷ машҳур шуд. иттифоқо пас аз чанд рӯз корвони деҳаи Эраҷро роҳзанҳо ғорат карданд ва раиси деҳа Эраҷро бо чанд нафар барои дастгирӣ кардани роҳзанҳо фиристод. Эраҷ гуфт: ин муқаддимаи ҷанги девон аст. вай бо 5 нафар ба муқобили 15 роҳзан рафт. вақте ба наздикии роҳзанҳо расиданд, роҳзанҳо дар истироҳат буданд. чун шаб торик буд, то дами субҳ сабр карда 4 касро барои гирифтани пешироҳи роҳзанҳо монд. ба худаш бо 1 нафар ба онҳо ҳамла овард. ҷанги сахте ба вуқӯъ пайваст. роҳзанҳо хеле саросима шуданд. 4 нафари роҳзанҳо кушта шуданд. боқимондагон хостанд гурезанд, лекин ба дасти он 4 нафари Эраҷ мондагӣ асир афтоданд. яке аз роҳзанҳо мехост гурезад, вале Эраҷ чунон ба паси гардани ӯ бо мушт зад, ки вай ба замин афтод ва ҳамон лаҳза ҷон дод. дигаронро ба ҳамаи чизу чора ба деҳа оварданд. аҳли деҳа ба роҳзанҳо ҷазо доданӣ шуданд. Эраҷ гуноҳи онҳоро талабида ба роҳзанҳо гуфт: шуморо бо ҳамин шарт озод мекунем, ки дигар аз талаву тороҷи молу ҳоли халқ даст кашед, ки ин кори девонӣ хунхор аст. Эраҷ дар ин ғалабаи худ як шамшир тӯҳфа гирифт ва ба аспаш савор шуда ба хонааш рафт. адовати девҳо дар дили Эраҷ рӯз то рӯз зиёд мешуд ва ӯ худро ба ҷанги девон тайёр мекард. акнун 17-18 сола шуд. ҳамаи ҳунарҳои ҷангиро омӯхта буд. як рӯз субҳи барвақт Эраҷ ба модараш гуфт: хуб, ман рафтам. хайр, саломат бозгард. мунтазирем, ки аз шикор зуд баргардӣ. Эраҷ хандида дасти модарашро бусид ва ба аспи худ савор шуда ба тарафи саҳро равон гашт.